сохтмончиён кӯшиш карда истодаанд ки корҳои сохтмониро бо истифода аз рӯзҳои гарми тобистон иҷро намоянд, зеро анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар фасли тобистон нисбат ба фасли зимистон ба маротиб осон аст. ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун таҳти назорати бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. ядрои сарбанд аз рӯи лоиҳа яке аз ҷузъҳои муҳими нерӯгоҳи барқи обии Роғун буда ҳоло хобонидани гилхок дар он идома дорад. маводи гилхоки сангрезадори андозааш 0.50 ва дар қидавҳои минтақаҳои расиш бо кӯҳ бошад, гилхоки андозааш 0.20 хобонда шуда истодааст. кор дар нерӯгоҳ ба таври шабонарӯзӣ бароҳ монда шудааст. фаъолияти шабонарӯзии сохтмончиён нишон медиҳад, ки бунёдгузорони нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ саҳми худро дар бунёди ин иншоот мегузоранд. мо сохтмончиҳо ана ҳамон дастурҳо ва супоришҳои пешвои муаззами миллатро бо як ҳисси ватандӯстию рӯҳияи баланди ватандорӣ иҷро карда истодаем. ҳамаи корҳои мо тибқи нақша ва таҳти назорат рафта истодааст. алҳол соат 23:26 аст. новобаста ба ин сохтмончиёну мутахассисон корҳои сохтмониро дар самти хобонидани гилхок бо суръати баланд бо истифода аз техникаву механизмҳои пуриқтидор идома медиҳанд. нақби сохтмонӣ рақами 4 дар ин ҷо аллакай як дарвозаи садамавӣ таъмирӣ васлу насб шудааст. истеҳсоли чунин дарвозаҳои оҳанин бори аввал дар Тоҷикистон аз ҷониби ширкатҳои ватанӣ ба роҳ монда шуд. нақби сохтмонии қабати 4 аз ду дарвоза иборат аст. якташ васл шудааст, дуюм дарвозааш ина дар утоқи дарвозаҳо дар ин ҷо қарор дорад. корҳои тамизкорӣ мондааст, ба рӯзҳои наздик дарвозаро васл мекунем. дар минтақаи шикасти ёнақши нақби сохтмонии рақами 4 корҳои кафшергарӣ ва хобонидани бетон рафта истодааст. корҳои обанфурӯзон мо ба пуррагии 100% корҳоро ба анҷом расондем. айни замон корҳо дар ин минтақа корҳои сӯхтакунӣ ва кафшергарӣ идома дода истодем. кор дар толори васлгарии шахтаҳои обрасонии агрегатҳои 1 ва 6 идома дорад. ҳоло мо ба яке аз ин шахтаҳо ворид мешавем. то имрӯз дар шахтаи мазкур корҳои ҳафорӣ пурра ба анҷом расида, айни ҳол корҳои мустаҳкамкунии ҷинсҳои кӯҳӣ иҷро карда истодаем. заҳмати ватандӯстонаи ҳар як сохтмончии нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар саҳифаҳои таърих навишта мешавад, зеро кореро карда истодаанд, ки ояндагон аз онҳо ба некӣ ёд хоҳанд кард. вобаста ба ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун, рӯзҳои наздик барномаи набзи Роғун аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад.